Ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон ва бо шумо аст Муҳаммад Гаюров ва Мирзоёр Гаюров. Чӣ хеле ки аз номи видео фаҳмида, имрӯз гап мезанем дар бораи трансфери зимистонаи Барселона. Дастаи каталонӣ дар ҷои якум қарор дорад дар чемпионати Испания. Онҳо имсол мехоҳанд на танҳо ғолиби Ла Лига шавад, инчунин нақшаи ғолиб шудан дар Лигаи Чемпионҳоро дорад. Баъди 3 бор пайдарпай ғолиб шудани Реал Мадрид. Махсус барои ҳамин онҳо ба трансферҳои нав ниёз доранд. Кадом футболбозонро Барселона дар ин трансфери зимистона мехарад? Ин видеоро та охириша тамошо кунед, мефаҳмед. Рафтем. ҷои панҷум Макси Гомес, ҳамлагари 22 сола вақтҳои охир дар дастаи Селта бозии хуб нишон дода ист. Барои Барселона Гомес ивази идеалне барои Луис Суарес. Ӯ аллакай 32 сола шуд. Дар аввали сезон Суарес бозии бад нишон медод ва гол зада наметонист. Ба он нигоҳ накарда ки дар бозии охир бозии ӯ хубтар шуд, ба ҳар ҳол бар ивазаш бозингари ҷавон мекованд. Ба Гомес инчунин Вестхэм ва Атлетико Мадрид ҳавасманд аст ва тайёранд барои бозингар 50 миллион евро сарф кунанд. воситаҳои оммаи ахборӣ хабар медиҳанд ки Атлетико аллакай бо агенти бозингар ба алоқа баромаданд. Барои ҳамин шанси гузаштани Гомес ба Барселона 0%. ҷои чорум Алваро Марато, боз як ҳамлагари дигаре ки имконияти ба Барселона гузаштан дорад. Пеш хабар буд ки агенти бозингар мустақилона Мараторо ба Барселона пешкаш кард. Дар навбати худ каталонҳо Алвароро варианти хело хуб мебинанд ва ба бозиҳои даста мувофиқ меояд. Вале Марато тарбиятгари Реал аст. Барои ҳамин маълум нест оё футболбоз худаш мехоҳад карьераашро дар Каталония давом диҳад ё на. Пеш хабар буд ки Марато ба Милан мегузарад, а бар ивазаш Хигуаин ба Челси. Барои ҳамин шанси гузаштани бозингар ба Барселона 15%. Зиёд не. ҷои сеюм Адрен Рабио, дар рӯбайни майдони Барселона проблемаи калонай ва роҳбарияти Барселона чанқа шуд ки ба ивази Бускетс бозингари нав кофтесиям. Шартномаи бозингар бо ПСЖ моҳи июли соли 2019 ба охир мерасад ва шартномаи нави ПСЖро Рабио рад кард. Ба ғайр аз ин бозингар конфликт дорад бо тренери асосии Томас Тухел ва директори ПСЖ Антеро Энрике. Боз Рабио дар раздевалка конфликт ташкил кард. Барои ҳамин президенти ПСЖ Насир Эл-Хилайфи нархи бозингарро ба Барселона гуфт 5 миллион евро. Барои ҳамин ПСЖ шартномаи Барселонаро интизор аст. Боз ба ивази Рабио бозингари нав кофтесиям ПСЖ. Ин аз ҳама трансфери асосӣ барои Барселона мебошад. Лекин маълум нест ки Барселона барои бозингар 5 миллион евро медиҳад ё ин ки бо ӯ пешакӣ шартнома мебандад ва ӯро ба Барселона бепул меорад. Барои ҳамин шанси гузаштани Рабио ба Барселона 80%. ҷои дуюм Френки де Йонг. Хабар аст ки гӯё Барселона дар бораи трансфери Рабио аллакай ба қарори харидан омаданд, вале ин кифоя нест. Дар мобайни майдон замина на танҳо ба Бускетс лозим аст, инчунин ба Ракитичу Видале ки сину солашон айси болоай. Ин ползашине ки 21 сола барои Барселона варианти идеалняй. Вале дирӯз трансфери бозингар ба Барселона маън шид. Проблемаи асосӣ агенти футболбоз Мино Райолло. Специалисти италиявӣ барои харидани бозингар ӯро ба ауксион гузошт. Кадом дастае ки пули бисёр ба контракти хуб пешкаш мекунад, ба ҳамуҷа Де Йонг мегузарад. Аякс мехоҳад барои ин трансфер на кам аз 75 миллион евро ба даст дорад. Манчестер Сити тайёрай 70 миллион евро пардохт кунад. ПСЖ бошад 80 миллион евро. ҳамаи ин дар бозори трансферҳо як рақобати калон месозад ва танҳо аз ҳамин сабаб Барселона метавонад аз ин трансфер даст кашад. Шанси гузаштан 60%. Неймар чанд қадар овозаҳо барои ин трансфер буд. Воситаҳои оммаи ахбор хабар медиҳанд ки футболбоз мустақилона ба роҳбарияти Барселона занг мезанад ва хоҳиши баргаштан мекунад. Проблема дар конфликте ки дар ПСЖ дар вай нест. Просто ба Неймар майдонҳои Фаронса ва уровени лига дар ҷонаш зад. Инчунин қайд мекунем ки агар Барселона хоҳад Неймарро баргардонад, танҳо тобистони соли 2019 вақте ки онҳо состави нав месозанд. Вале роҳбарияти Барселона бошад якчанд бор гуфтанд ки баргаштани Неймар ба Барселона номумкин аст аз сабаби нархи баландаш.
хотиррасон мекунем ки нархи бозингар дар соли 2020 160 миллион евроро дар бар мегирад ва дар тобистони соли 2019 бошад на кам аз 200 миллион евро. Дар ин ҳолат Барселона метавонад додугириф кунад Дембелеро бар ивази Неймар ҷамъи якчанд миллиони дигар. Вале айни ҳол президенти ПСЖ Насир Эл-Халайфи ба харидани Дембеле ҳавасманд нест. аз сабаби характери бозингар ва инчунин уровани Неймар аз Дембеле фарқ мекунад. Барои ҳамин шанси гузаштани Неймар ба Барселона 10% зиёд не. дар ҳолати харидани ягон бозингари нав даста маҷбур мешавад ягон касро фурӯшад. киро метавонад Барселона фурӯшад? Денис Суарес, полузашинники 24 соларо ду маротиба ҳамчун аренда ба Севилля ва Вильяреал равона карданд. дар ҳар дуи дастаҳо Суарес худашро хуб нишон дод ва боз ба Барселона баргашт ба умеде ки дар состави асосӣ бозӣ мекунад. вале бозингар барои Валверде ва схемаи ӯ тамоман лозим нест. барои ҳамин ӯ довталаби асосия барои тарки Каталония. ба бозингар Монако ва Арсенал ҳавасмандӣ доранд. инчунин Барселона метавонад Мунир Элкадабиро фурӯшад. ҳамлагари 23 сола мисли Суарес ду сезони хуб гузаронд дар аренда, аввалан дар Валенсия, баъдан дар Алавес. вале аз вақти ба Барселона баргаштан танҳо скамейкаро гарм мекунад. ӯ низ ба схемаи Валверде мувофиқ намеояд. контракти Мунир тобистони соли 2019 ба охир мерасад ва ӯ хоҳиши дароз карданашро надорад. барои ҳамин ба Барселона фоиданокай ӯро дар моҳи январ фурӯшад нисбат бепул рафтани бозингар тобистони оянда. ба бозингар Севилля ва Бетис ҳавасмандӣ доранд. Дӯстон, инҳо буданд трансферҳои зимистонаи Барселона. Дар комментария нависед дар бораи трансферҳои кадом дастаҳо мехоҳем ки боз мо видео кунем. видео агар махсус шуда бошад лайк мон ва дар канал подписатсия кунед ки аз хабарҳо ва трансферҳои зимистона ғафлон намонед. бо шумо буданд Гайруфо. Хай.